Имрӯз чӣ рӯзест, ки хуршед дутост? Имрӯзи рӯзҳо бурун асту ҷудост, ки аз арш ба хокиён нисор асту садост. Ки дилшудагон, мужда, ки имрӯзи шумост. Ин лаҳзаҳои зебо, нотакрор, лаҳзаҳое ки абадӣ мешаванд дар зиндагонии шоҳу малика, яъне абадӣ мегардонад видеостудияи М Продакшн. Як қарсак ба ифтихорашон. Дастони шумо ҳеҷ гоҳ дардро набинад, азизони дил, чашмонатон мисли уқобон ҳамеша дурбин бошанд. Ва и видеоролике, ки мо дар аввали ифтитоҳи ин маъракаи зебову нуронӣ тамошо кардем, хеле ҳам табиӣ, хеле ҳам киноӣ омадааст. Ва дар ин ҷо ҳам Фурқатҷон, ҳам Шукронаи зебояш мисли қаҳрамонҳои филмҳои Болливуду Голливуд ин қадар зебо зинда карданд ин кадрҳоро. Ва албатта, дастони шумо, операторҳои азизу гиромиқадр, дастони шумо, режиссёрҳои видеостудияи М Продакшн. Як қарсаки дигар ба ифтихорашон, қурбони шумо.